хуги даштие ки дар вақти намози хуфтан дохили масҷид шуда буд ва намози намозгузоронро вайрон карда буд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умад. дар шаҳри Малайзия як ҳодисаи нафратовар баҳри мусалмонҳо содир шуд. дар вақти намози хуфтан як хуги даштӣ дохили масҷид мешавад ва ибодати одамонро вайрон мекунад. ин хуг соати 8 шаб дохили масҷид шуда ва як одамро зарар мерасонад. мардуми намозхон ин хугро илоҷе карданду берун бароварданд. тааҷҷубовараш ҳамин буд ки чаро айнан дар вақти намоз омаданаш каме ғалатнок шуд ва дар вақти ибодат кардани мардум омад. мардум фикр мекарданд ки ин кори баъзе аз душманҳои ислом аст, зеро дар дини ислом хуг ҳаром аст. масҷидро барои тоза кардан аз нав лавозимотҳои лозимиро ба $11500 харид карданд ва аз нав масҷидро омода карданд. ин маблағи ҷамъшуда аз ҳукумати Малайзия ҷамъоварӣ кардааст, мегӯяд нашриёт.